Салом, эй кӯҳсори Тоҷикистон, диёри пурсафои хубрӯён. Ғазалхон омадам монанди булбул, ба боғат парзанон бар чидани гул. Баландӣ он қадар дар қаду қомат, ки ҳатто боми дунё гашт номат. Сарат аз барф гарчанде сафед аст, дилат аммо ҷавону пурумед аст. Ҳамеша сабзу хуррам домани ту, тароватбахш боғу гулшани ту. Кунун аз ҳусни худ гашти сарафроз, ба монанди сиёҳчашмони дарвоз. Муборак роҳи нав, эй кӯҳсорон, Қаротегину Дарвозу Бадахшон. Халос аз рӯзгори танг гаштӣ, чун гул бишкуфтию хушранг гаштӣ. Нишаста рӯи мошин тоҷик имрӯз ба ҳар ҷо меравад бо бахти фирӯз. Ба ёд оварда мекӯшад ба кораш, ба нафъи давлату нафъи диёраш. Мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри бе